ҳамдорон азиз салом алейкум. имрӯз 24 майи соли 2025 мебошад. қарор дорем дар деҳаи хуррамзамини ноҳияи Данғара. истодаем дар боғи нок. Нок инҷа се намуда аст: Санта Мария, Вильямс ва Дивиҷи. Дивиҷиҳошро ман дастрас карда будам. Нок болои 5 гектар аст. Дивиҷиҳошро нокҳои дивиҷиро ман ёфта додам. Мана ин дивиҷи аст. Аз афташ маълум аст аллакай. Мана аз афташ маълум аст ки ин дивиҷи аст. баҳори 2023 шинонда шудааст ва пешаш аллакай бастагӣ аст. Бинед, ин расо баҳори 23 1, баҳори 24 2, мана баҳори 25 2, 23 24 25 расо 2 сола аст. 23 ки шинондем, 24 25 ки шуд 2 сола аст. бо оби қатрагӣ таъмин мешавад. бо биогумус шинонда шудааст ва бинед қадаш аз ман баланд. албатта ина буриши нағз кардан дар кор. Мана инҷа ҷору бори мондан дар кор нест. Ин ҷорубро кам кардан дар кор ва ин навдора каме ба тараф гардондан дар кор. ҳамдорон азиз, ман фахр мекунам ки нокҳои боғҳое ки ман аллакай оварда дастрас кардаам ва обод мекунем, аллакай маҳсули худашро нишон дода истодааст. аллакай мева нишон додааст. ана инҷа бед. мана инашро бинед. мана ду дона ин нок дорад. дар 2 солагаш 2 не 3 мана инаш ном дорад. 3 нок баста аст. ин солҳои оянда пур аз нок мешавад. нокҳои калони бо маззаи бозоргузару қимат мешавад. ҳамдорон азиз, мана мо ба шумо тайёр ҳастем хизмат кунем. нокҳои Дивиҷию, Вильямсу, Санта Мария биёрем. аз Туркия шумо шинонед. мана беҳтарин нокҳои бекасал. касал нест. касал шавад агар дар боғ аз табиати Тоҷикистон мешавад, мо сиҳаташро нағзашро мебиёрем. ҳозир ман наворро мегирам, худам бо як навор мекунам, пеши Санта Мария мерам, ба шумо нишон метиҳам. инҷо болои 5 гектар боғ аст. бинед ки хеле ки қайд кардам дар дигар навор, ин як чӯлзамин буд, пур аз қамиш буд, пур аз алаф буд. инҷоро обод кардан, инҷоро мабалағ сарф кардан, меҳнат сарф кардан, меҳр сарф кардан, муҳаббат сарф кардан, ватандӯстӣ сарф кардан, ватандӯсто заминро обод кардан. ҳамдорон азиз, мо ҳар яки мо бояд ҳамхел меҳнат кунем дар доираи доштани маблағҳоямон, худамонро обод кунем, оилаамонро обод кунем ва дар натиҷа ватанамон обод мешавад. ин як бизнес аст, бизнеси оилавӣ ки оянда маблағ мебиёрад, зиндагӣ хуб мешавад. ҳамдорон азиз, ман як навор ҳозир гирифта бо худам навор кунам. чӣ гуфтанӣ доред нависед. ҳамдорон азиз, навор гирифта давом метиҳам ва баъзе ниҳолҳоро нишон метиҳам, чӣ бастагӣ аст. ниҳолҳое ки баҳори 23 шинондан ҳозир 2 сола аст. ва инашро бинед ки аз бастан хам задааст. инашро бинед. хам задааст аз бастан. нокҳои Дивиҷи. хая кун. вақте меҳр додӣ, муҳаббат додӣ, озуқа додӣ, албатта амхе мебандад ки хам мезанад ва ба шумо маблағ мебиёрад. ҳамдорон азиз, завқи худам карсодааст. нокҳои овардаи ман аллакай ба ҳосил даромада истодаанд ва бовар кунед, чунон ман болида мешавад. ин нокзорро бинед. нокзори дарахтҳои интенсивӣ. ҳамдорон азиз, дар паноҳи худо бошед. биёед ҳама каса ободкори ватан шавем. худо нигаҳбони ҳар яки шумо шавад. чӣ гуфтани хубе доред нависед. боғҳои интенсивӣ.